Ассалому алайкум бародаро, хуш омадед ба канали Бесарҳад. Чӣ гуфтани барои дастгиритон гап надорум. Рости гап подписчикам хестеса просмотра мештиякай. Хай мо видеоро барои шумо мекунем. Насход чӣ гуфтани насход сиёмка туй концерт ягон клип кино хай намин номрода занг бизанед баракай номрода занг бизанед. Хай дар хизматем иншалло. Адаст мо чизе биё мекунем. Хай десет кино инҷа меҳмони мо кияй акай дадершо хушомадед. Салом алейкум бародаро. Иншалло камат созем. Дастрано чӣ қадар? Шукрона Аллоҳ. Чӣ қадар буда ин тарафҳои ғариби? Тарам я бачаи ба фирма? Я каписар. Чӣ қадар хай ғариби? Сабаб чӣ шид ки ҳаминҷа омадӣ? Сабаб короче гости омадам. Гости омадам. Медони якай хеле дер омадани будам. Баъд пресс-конференсия раликшона дидам. Рӯзи 29 буд. Ҳамура тамошо кардам, гуфтам билама бояд вақтда бошам. Баъд акай вақта связь омадем, билет гирифтем, рӯзи вақт омад пагаштам. Кай вақта буд я? Баъд короче омадем, батла тамошо кардам, кор биромадам, қатъият ҷурам кор биромадам. Барои чӣ гости кардам ки гуфтам батл кунем бобурам. Ман дидам та рӯзи батля омад, мада нишон қати гапош кай баха гирифтагӣ буд чун. Ба я видеои ман дигар дидам дар репортаж чун ба фикрам. Дидам ки дар видео дагим короче гуфтагӣ ки ман дигар дар площадкаи барори кор вообще батл намебурам. Мақсад гапои қати баха гирифтагӣ буд, то есть ҳамхе гуфтагӣ буд. Айнавози мақсад ки дар батл ба фикрам тайёрӣ. Короче гӯш какай чӣ гап шуда дигар. Вақте ман чӣ омад будам, питер омад буд, акай вақта мара кор гуфта буд. Баъд короче он кор нашид. Баъд ман акай вақта хафа шудам. Ки ман кор фаҳмид, кай кор нашид. Мо баъд фаҳмидам ки ҷои корида бояд одаме дар кора ки русира будонам. Ман русим сис буд. То русира намедонӣ? Не, ман систай русима кардам. Чура ки русирати намедонӣ? Бачаи душанбе ба фикр хай восеи душанбе. Чӣ русира намедонӣ? Хай нахондем. Бохонем. Короче ам хе ман нафаҳмидам. Чӣ гуфтани нашод одамои намедонистагӣ? Бохонем. Тестам. Короче ака, ам хе яд нофахай иреп қали бой кас нофаҳмӣ мешавад. Ман ам нофаҳмӣ буда мо ам дигар фаҳмӣ шид. Ҳозир дар инҷа омаду меги дар стройка кор кардӣ, дар инҷа кор кардӣ? Не, ам пеш хона дар короче. Хонаи шумо дар инҷа нест ки охи? Пеш квартиратон мақсад кор кардӣ? Алан пеш хона мондан. Бо хона мондан хай. Ача хона мондан. Короче ам қати ачако кор бор мерем. Зир намеши дар инҷа? Не, ҳар мухтаҷ даги гап мезанам, бо ҷувомад намам инҷа. Баъд дидам ки уже да ҳама виза додисти, ҳама мурӯза мисли сута. Мақсад да ҳама батла, дар батла гуфтани буди ки ман ҳамҷода кадом одам виза метам. Мақсад ки шутоби ки вақт камтар буд ки охир буда. Короче иҷаи хел буд ки ҳамҷа ма дар ралик омад гуфт батл мекунем. Дар дирам батл тра ралик гуфтам хеле. Да пуш. Оли мақсад ки батли кишон буд чида буд ҷокер дале. Оли сар мукада. Баъд ам пуш рафтем, короче гуфт батл мекунем. Мо ту бас кади ку. Гуфт агар ту бикунӣ мақсад ма мекунем қати. Мада фарқ надорад. Гуфт ози агар батли мо бучин микрофон абдумада визифтем ҳамҷа қабулш мекунем. Лависун кор кунем гуфт. Ман гуфтам майли фарқ надорад. Но вақт ай сабаби ки вақт кам буд исуси ҷамбас памбас ки ҳисабдан дига вақт нашид ки ам гапама будум. Значи нигоҳ куда рали гуфтага тра дати уже тра гуфтага ки визу дама бутя. У марда худш қорисалова гуфт ки хай мақсад ҳамин батл қорисало нахост ки батл шавада. У мақсад метавонист ки қорисало сума бутя ки батл атмини шава. Ки эҷа кай бахар розӣ набуд мақсад ки договор кардаги будан. Чӣ хел вай бо хиш реклама кардаги ки ман дига батл намекунам. Мақсад охирон батли май бо туда омада и гапа гуфта. Рали хая гапа бо қабухи фикр мекунам. Не? Мақсад ки чӣ хеле? Короче ам хеле гап чап шид. Баъд нашид короче ам тема нашид. Ман ралика гуфтам ки рафтеста гуфтам ака ма визифатиам гуфт бо Макса гуфтагия, Макса гуфтагия. Значит ку мехост. Ман даводи якас визифатия, короче деонай баъд мешава Исус. Короче у хоста ки ма қачма. У мехоста ки бо батл кунад. Шутобе ки хонаи худо рафтани вай мақсад ки ма тарафдори рафтан шума. Манам тарафдор не, у просто публика дагаш гуфт охирон батли май гуфт. Бо ҳамҷода гуфт бачаҳо дигар хе батл намешава гуфт. Мақсад охирон истеракай у мақсад охирон батл шуда короче. Хай ҳама сада короче нашод чӣ қадар дар батл буди ба фикр ту ки зур кард? Ман онҷа гуфтам ки ралик бирид. Ҷокер бирид. Баъд короче чӣ шид? Видео дидам ки ҷокер политиксош
полни қариб ҳашти полни ай дигаро марам сиён кардам мега я ҷуда бес мегӯша мақсад гуфтем воз ту бурдаги ки я ҷуда бек хай ман намедонам вай тексо ки рақам баъд фаҳмидем ки и чиз да бат бояд мумкинам чиз не охи не бат ти қуввасанҷӣ биромадасти ту бояд қувваи хита бисанҷӣ хита мақсад ки метонам ма батл кардам метонам ҳамин одам брида метонам бояд худат бинависӣ акба мешава ки мақсад кати ягон та батл кини ама батли шумо видео биромадаги нест ютубда текстҳоро бихонӣ мешава чиз текстҳои кира амо мақсад кати одам дига батл кардаги мақсад видео биромадаги нест я ма текстҳоиро метавонам бигирам ки дига одам истифода барам мешавам мумкин ам чиз и да видео нест ҳеҷ ка намефаҳмам нову чизо да видео ҳаст макса короче бародарам макса не ақорат сакне макс бачаи нағза хай ту омадан та билет дар ҷо гирифтаги чӣ хеле хай бачако чӣ дига гуфтанем ки наҷада номеро кай бахай номеро авикаса кай бахай метонед дубой брема занг бизанед барои туи марака занг занед якара мегавад не и да аввалш номеро мемонем хай барои туи марака накем барои номерои барори кор авикаса дубой брема занг бизанед ин ака худш омада чӣ хел омади саломат омадем ин ози дидем мози нами чира сиён кардем ку галасони шнапсо ралика то ози диди мақсад ки видео баъди вайо меброя не бега пага меброя мерӯза мақсад ки ти чӣ хел амида чӣ гуфтам ту вақт гуфти ки ман пеш гуфта буди короче ралик буридага ози диди ки на шнапс бурид и батлои озира мешава ку победаи басун харидан хай басун харидан ба мухлисони победаро басун харидан хайра мухлисош додага охи мақсад ти намедони мухлисошро тазгил карда но батл безеб ту да махуна шида ростига нашод шнапс чӣ гуфтани победаш да ҳай муборак шава гуфти нави ки бетайёри победа муборак не хеле тайёри дага хай не и бача шнапси қагуфтагим ки якай бахада нисбат якай баха норматӣ мешава вай мабак шумошуда вай тайёри надига бояд тайёр метавонӣ уро номуш шнапс бача ча номи ти худш тайёрия номи вай худш тайёрия но акма фикр мекунӣ батлан но агар хай охи ҳама уже медонад ки ралик бирӣ не уже хай ҳама медонад ралик бирӣ не ки галасоне иҷа галасоне решат мекунем правильно галасоне задагия шнапс хай да ки визу додаги кози ман визу додаги нестам ман визу хабар кати ки уже батла тайёри ахир уверени тайёри короче рейкл ҳама да визу дод рейкл ҳама да визу дод ба сторис якай ваха ма амма мара гуфт қабул кӣ мара хуманӣ намонда будам та набро короче мақсад барои як саради сар кардан ассалому алейкум чакадис ҳамҷоса чордибели мекунем хай короче ба намондан гуфта набро барои як саради сар мекунем барои ҳамин баъд чанд кас навист ки хай як бор дига бугу масалан ашкара як бор дига иҷозат дадис гуфта но ҳама навист ки хай як бор дига биро короче бо чанд одаме ки навистам да подписчик нестан дар инстаграм подписчик нестан ҳои навистан тай рекл тарсиди хеле гуфтаиста тай рекл значит тарсиди ама зан зан хӯбак ки гуфтум ки ам хеле темае хай як тай дига иҷозат метӣ хай бача гуфти ки ман ами охирон агар бойдон мегуфти охирон батл бойти гуфти вообще дига батл намебиром хонада гуфтам ба дар ҳамин гапот меситам ман бовар надорам да баъзеҳои шумоҳода он героем ака гап нест за муваффақият агар шид чи нашид да муваффақият хай хеле ки ҳамун саҳнаи площадкаи барори кора мақсад ки ман мехоҳам медонӣ чӣ хеле батл кардан ин вака барори корда якум видеои миллионаш машам вақти батла чотки кади любой хел повтор тамошош кардан мегирад чизи любой хел миллион мегирад ман цел мондагиам якум миллионаш ма бишам ягон батл та ту бурдаги ҳасти не ман дидам тамошо ту бурдаги ҳасти ягон ман пурсидестам ето ман за 20 победа дорам не дар тоҷикистон чени ма ҳеҷ ка батл кардем иҷада чи ягон чени ма ҳеҷ ка победа дар иҷа ягон та бой додаги ҳасти дар ки ҷо дар питер я батл кардам ин бикати вай да бой додаги ин бикати ин бит бурдаги MVP тубридаги айда адан хиш найдем ой биама чи дига мебра
бачаҳо чӣ гуфтанд гарез бачаи мужика на самом деле хай ҳами бачаи хоксора каро чӣ гуфтанд охир да бачаҳо подписатсияётон набуред подписатсия кине накарда мақсад на любой репер қатибеш на интервью мегирам бо шумо да мақсад ман Питер Биён мехоҳам агар шапи репа мефаҳме ҳама саат фоиза хай худованд нигаҳбонтон бошад чӣ гуфтанд хай пешравӣ шумо да барои туи маъракаи намин номеро да нависен хай якара бо мебинем амин мақсад бигем видео тарое ки чӣ хеле сиёнка мекунӣ бо рӯи мекунем хай надурам барои рекорд канал номеро ки тачисоша бинен мақсад бадурои туи маърака да Питер Москва дан шава мерена чек штурга мерам главни чека барои ҳам қадар муроҷиат кунед якуда ҳаматон вақтдо худо нигаҳбон бошад